салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Инак равзанаи трансферии тобистона ҳам ба охир расид ва дастаҳо трансферҳои лозимаро баҳри тақвият додани ҳайати худ амалӣ карданд. Барселона ҳам қатори абардастаҳои аврупоӣ ҳайати худро ба қавле тоза карду бозингароне ки ба нишон гирифта буданд бо муваффақият шомили даста карданд. Имрӯз оиди ин ва дигар хабарҳои бошгоҳ баҳри шумо навор омода кардем. Чун ҳар вақта аз шумо як дастгириро талаб мекунем ки обуна шуда лайки худро дареғ надоред. Барояд чинед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ла лигаи испания қатори дигар топ чемпионатҳои аврупоӣ бозиҳои ҷолибро баҳри ҳаводорони футбол тақдим мекунад. Имшаб Барселона дар сафар бо Осасуна барои соҳиб шудани 3 имтиёз даст ба гиребон мешавад. Ана шумо бошад метавонед ки тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматратсиёнии ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. соатҳои охири равзанаи трансферӣ барои Барселона хело самаранок истифода шуд. Бошгоҳ барои ба ҳадафҳои худ расидан ҳама имкониятҳоро истифода бурд ва хушбахтона муваффақ ҳам гаштанд. Ду бозингари ҷавон ва бо маҳорати португалӣ ки ҳатто бо ном ба ҳам шабеҳӣ доранд, Жоао Феликс ва Жоао Кансело, акнун то тобистони соли оянда шарафи дастаи каталониро ҳимоя хоҳанд кард. ин рӯзҳо таърихӣ барои дастаи мо ҳастанд. Мо бозингарони бо маҳоратеро ҷалб кардем ки ба ҳайат ва стили бозии мо мутобиқ ҳастанд. Ба онҳое ки дар ин роҳ ба мо кӯмаки калон расониданд изҳори қаноатмандӣ менамоем. Нақши Матео Алиманиро бояд алоҳида қайд кунем ки то охирин сонияҳо кӯмакрасонамон буд. Мухлисонро табрик мекунем ва ба даста бурдборӣ хоҳонем. ҳама медонад ки ман чӣ қадар хушҳол ҳастам. ҳамеша кӯшиш мекардам ки пироҳанҳои Барса дар тан дошта бошам ва ин орзуи кӯдакии ман буд. ин ҷо барои кӯмак омадам ва боварӣ дорам ки мавсим хело олӣ сипарӣ мешавад. бо кӯшишҳои ҳар ду тараф ман ҳоло дар ин ҷо қарор дорам. Барселона лоиқи ҷоизаҳои бузург аст. орзуи ман ҳам қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шудан мебошад. мо ҳама якҷо қадам ба қадам ин марҳилаҳоро сипарӣ хоҳем кард, зеро мавсим тӯлонӣ мешавад. дар мавриди Жоао Феликс аминро қайд кардан зарур аст ки шартномаи ӯ банди хариди ҳатмиро надорад. яъне Барселона танҳо маоши футболбозро ба ӯҳда гирифтааст ва иҷорааш бошад ройгон то тобистони соли 2024 амал мекунад. Атлетико Мадрид медонист ки Барселона орзуи Феликс аст ва пеш аз розигӣ додан ба гузаришаш шартномаи футболбозро то соли 2028 тамдид намудааст. Жоао Кансело ҳам ҳамин гуна шароитро дар Барселона дорад. бинобар риоя кардани қоидаҳои молиявии Ла Лига, Барселона банди хариди футболбозро дар шартнома дарч накардааст, аммо ин вазъият ягон мушкилие надорад. даста бо нақшагузории хубе метавонад ки ин футболбозонро баъдан низ нигоҳ дорад. Хави ҳамеша дар фикри пурра сохтани хатти рости дифои даста буд. омадани Кансело ин мушкилиро то ҷои ҳаллу фасл кардан метавонад. акнун Кунде ҳам дар мавқеи дӯстдоштаи худ, яъне дар маркази дифоъ бозӣ хоҳад кард ва умедворем ки бозии даста ранги дигарро мегирад. Мартинес ҳам дар Ла Лига ба қайд гирифта шуд ва акнун мушкилие дар хатти дифоъ нест гӯемам мешавад. Фати ва Абде ҳар ду вақти бозӣ мегиранд, вале дар дастаҳои нави худ. Абде ба Бетис гузариш намуду роҳи худро аз Барселона ҷудо кард. ин роҳи Феликсро барои ҳайати асосӣ кушодтар мекунад. канори Левандовски ба ҳамлаҳо тақвият додан нафаси тоза ба контролҷумҳои Барса медиҳад. ба ҳайати феълӣ дида каме ҳам бошад оромӣ дар дили мухлисон афтид. акнун миёна сахт даста меҳнат кардан дар кор ки ин қадар заҳматҳо бефоида нашавад. орзуи ман ҷомаи амал пӯшид. Барселона дастае буд ки ҳама кумирҳои ман ин ҷо бозӣ мекарданд. идеяи бозии Барса ба ман писанд ва мувофиқ аст. ифтихор аз он мекунам ки ин ҷо қарор дорам. ба ман фишор писанд аст. ман бо ҳадафҳои калон хостори бозӣ дар Барселонаро доштам ва баҳри пирӯзиҳо ин ҷо омадам. бо якчанд бозингарони имрӯза дӯсти наздик ҳастам ва бесаброна дебюти худро дар ин ҷо интизор мебошам. бо оромӣ ва боварӣ имрӯз даста дар сафар меҳмони Осасуна мешавад. Осасунае ки пешгӯинашаванда аст ва муқобили дастаҳои бузург санги сари роҳ мешавад. чиро дар ин бозӣ мухлисон интизор бошанд ва чӣ нақшаҳо дар сари хави ҷой дорад, аз таҳони худаш хоҳем фаҳмид. Осасуна рақиби сахт аст, бахусус дар хонаи худ. чанд сол аст ки як сармураббӣ дастаро идора мекунад ва онҳо медонанд ки чӣ хел бозии душвор нишон диҳанд. барои мо ин бозӣ осон нахоҳад буд. аз равзанаи трансферӣ розӣ ҳастам. мо ба хубӣ тақвият ёфтем. онҳое ки аз даста рафтанд худашон ин роҳро интихоб карданд. ба бозингарони ҷадид мисли дигарон муносибат хоҳем кард. мо мехоҳем ки ҳама ҳайат рӯ ба рушд намояд. бо оромӣ муносибат кардан ва эҳтиром ба якдигар бояд дар ҷои аввал бошад. баҳои бозори трансферии дастаро аз 10 мегузорам. новбаста аз лаҳзаҳои ҳассос мо ба мақсадҳои худ расидем ва акнун бояд ки сарҷамона нақшаҳои дар пеш истодаро амалӣ созем.
бозии муқобили Осасуна имшаб соати 10 бо вақти Москва ва 12 бо вақти Душанбе дар нақша аст. Рақобати ҷаззоб ва бовариноки дастаро интизор мешавем. Ба Барселона бурдборӣ ва ба шумо хонаободиро таманно дорем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъди хайр дӯстон.